Дӯстони азиз, ассалому алайкум. Имрӯз 21 июни соли 2026 қарор дорем дар ноҳияи Қабодиён дар ниҳолистони ман, ниҳолистони мо, гурӯҳи ангурбабоғ. Имрӯз мо иҷро карда истодем пайванди тути иброҳимӣ, ки ман ба шумо нишон додам, бисёр мақбул шуд ба халқ. Бисёр ширини бомаза аст, ки мондан гиред. Тути сиёҳи дароз ва шоҳтут. Ман инҷа мо пайванд кардем. ҷои пайвандҳояш болояшро шикастем, то ин ки ин сабз шавад. ҳозир ман ба шумо тарзи пайвандашро нишон медиҳам. Пайвандгарҳои мо бисёр пайвандгарҳои моҳир ҳастанд. ҳозир ман пайвандро нишон медиҳам ба шумо чӣ хел мешаванд. ана ҳамихел пайванд мекунем. ҳарфи т мебурем, пӯстро мекушоем. бинед, пӯстро мекушоем. ана якта буридагӣ будем, чашмакро мемонем. ана чашмакро мондем. Якта чашмак бандед. Баъд якта чашмака буриданашро нишон диҳед. Аввал инро бандед. манам хеле мебандем, шабинед. чашмака маҳкам намекунем. мо ҳаракат мекунем ки то тирамо ҳамин 50% ам гира, агар барои харидорҳо, барои мизоҷон, барои шумо пешниҳод кунем. манам хел мебандем. ин килонка метра ки мо харидем, худмо 6 буридем. ин хел бисёртар, ин хел арзонтар, ин хел баъд ба таби дилатон мебуре. мана хел мебандем. тамом. ана ки ҳозир чӣ хел ҳамин чашмака гирифте нишон тия ҷура якта. ҳозир чашмака чӣ хел гирифтем нишон медиҳем ба шумо. манам хел ин шохтут аст. чашмака мегирем, акун устуғони тагша нест мекунем. ама тагаш чӯвак дорад. ана ҳамин хел баъд пайванд мекунем. ана ишҷа занед кани, ишҷа задегед, ҳамина дамҷа занед. ба ҳаминҷа занед. ҳарфи т мекушоем. инра бегони об мемонем, сар метиҳем. чунки пеш аз пайванд ва баъд аз пайванд об мондан дар кор шуд, ки об диҳаду пайвандро назқапад. мана пайвандро мо иҷро кардем. акнун метобонем, мепечонем бо клёнка. мана хел боло ина баъди пайванд шикастем, ки ин пайванди мо қувват гирад. болоро ба пуррагӣ мо набуридем, ки яке хушк нашавад. ана инро мо печонда истодаем. ва маълумоти шумо мерасонем, ки се намуд тут ҳаст: тути иброҳимӣ, тути сиёҳ ва шоҳтут, ки ман декабр ба фурӯш бурорем. инчунин ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам, ки чиро пайванд кардан мумкин аст бар пайванд. ҳозир ҳама чиро мумкин аст пайванд кардан. ҳамаи чиро ҳамеша бурӯз сар карда бар пайванд мумкин аст. фақат мухчаҳои шумо бояд сурх шудагӣ бошад, навдачаҳояш расидагӣ бошад. ана ҳамдиёрони азиз, мана хел камтарак сурх шудагӣ бошад. бинед, ана кабуд набошад, хом набошад. дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад. хай ҳамун лайкҳои фаромӯш шудагиа як монед канӣ. дар паноҳи худо бошед.